ассалому алайкум тамошобинон ба ҳаводорони канали Libos TV. имрӯзам барои шумо ҳамин паплиное ки мондагӣ буданд, як 80 донаи дига мондагӣ, ҳамуро навор мекунем, мепартем. Марҳамат бибинед, ҳамин гулое ки ахир мондагӣ марҳамат бибинед, ё майда гулакошанд, майда гулошанд. Дубайский паплин, ҳамун паплиное ки 150 сомона буданд, санги вентилятор, баъд санги аждаҳор хати, қолабои аждаҳор хати задагиам. ина барои шумо намоиш метем. Марҳамат кадомида дар кора метавонем ки тезтар ватсапда партоем. Доставка ҳаст, доставка тамоми шаҳрҳои Россия, Тоҷикистон аст. баъд сангошон хамелён, чел ки ман пеш гап зада будам, сангошон сангои хамелёни аҷиб буданд. ина гили гандумака, ранги чишае, ранги гили гандум бурияй. ина майда гулакое ки шумо заказ карда будем, намёфтем. ина динамуд расветкаш ҳастай, зарчае. ина гили компютерае, анаиш бо аҷиб буд. ина гил бисёр шумо заказ карда будем. баъд сангош оригиналанд, ҳамин чизе ки ҳозир ман шумода нишон додистам, ё сангош оригинал ки ҳастанд, фарқ мекунанд. ай дига качествои санги задагиам фарқ мекунад, материалҳоам якум сортанд ҳамаш. дубайский якум сорт, сангошам якум сорт. марҳамат занг бизанед, чизои маъқултона фармоиш битед. чизе ки ҳозир шумоам ҷадид дистем, дубайский якум сортанд, якум сорт. майдагули зардошам, санго ҳама сваровский, ҳамаи сангош, ягонташ санги хамелён бахшиш. хамелён худаш цвет метавад. и даже рӯз дам рафтам дам цвет метавад. пеши цвета ки рафтем уже худаш ина сангои гулое ки майдагул гуфта будем. ина марҳамат майдагулакош, анаи кубикош, марҳамат бинед шумо. анаи гули компютер, ина марҳамат. кадомида ки маъқулай, агар 80 дунаи дига мондагӣ метавонед ки занг бизанед. боқӣ сарбаланду обод бошед. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. худоҳофиз.